дар забони русӣ якта глагол ҳаст, глагол одолжить, яъне қарз додан, қарз гирифтан аз ягон кас ва як маънои дигараш ягон чизро дар як муддати муайян гирифтан. Мисол, китобро ягон кас медиҳед дар як муддати муайян ва вай албатта бармегардонад. Хуб, рафтем якчанд мисолҳо бо феъли одолжить мебинем. Одолжи мне денег, пожалуйста. Ба ман қарз де, илтимос. Он одолжил мне 2 книги. Ӯ ба ман 2 китоб дод. Вчера я одолжил ему свой карандаш. Дирӯз ман қалами худамро ба вай додам. Я бы хотел одолжить у вас немного денег на такси. Ман мехостам ки аз шумо